салом бинандагони гиромӣ, ҳамдиёрони азиз. намоиши навбатии ҷасорат аст ки аз ҷониби шӯъбаи кор бо ҷомеаи кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон омода гардидааст. ҳайати навазкарони қисму воҳидҳои низомӣ, қошунҳои мудофиаи гражданӣ, кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон баъд аз гузаштан аз курси кӯтоҳмуддати навазгарӣ баҳри садоқат ба президент ва халқу ватан савганди ҳарбӣ ёд намуданд. гузориши таҳиянамудаи ҳамкоронамон Шаҳноза Қурбонзода идомабахши ин мавзӯъ. дар доираи нақша чорабиниҳои кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар гарнизони Душанбе маросими савгандёдкунии навазгарони қисмҳои ҳарбии қушунҳои мудофиаи граждании кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ доир гардид. чун оини доимии низомиён баъд аз ворид гардидани байрақи ҷангӣ аз ҷониби роҳбарият барои оғози маросими савгандёдкунӣ амр дода шуд. қабули савганди ҳарбӣ саф оростанд. муовини раиси кумита генерал-майор Иброҳимзода. сипас навазкарон бо ироаи матни савганднома баҳри садоқат ба президент ва халқу давлат савганди ҳарбӣ ёд намуданд. сири давлатӣ ва ҳарбиро қатъиян пинҳон медорам. агар ман ин қасами тантанавори худро шиканам, бигзор ба ҷазои сахти қонун ва нафрати халқ гирифтор шавам. ҳар як навазкари дар саф буда матни савгандномаро бо ҷасорату далерӣ ва бо ифтихор ироа намуда эҳсос намуданд ки онҳо дар сафи ҷавонмардони ватан баҳри рушду нумӯи Тоҷикистони азиз хизмати ҳарбӣ менамоянд. бо интизом далер ва ҳушёр бошам. ватанро ҳамчун модар азиз медорам, муҳофизат мекунам ва наҷот медиҳам. қасам! дар ин роҳи пурифтихору пуршараф роҳбарияти кумита ва дигар масъулин ба онҳо барору комёбиҳоро таманно намуданд. баъд аз ироаи матни савганднома раиси кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон генерал-полковник Раҷабалӣ Раҳмоналӣ навазкаронро бо маросими савгандёдкунӣ табрику таҳният намуда ба онҳо баҳри иҷрои рисолати фарзандӣ барору комёбиҳоро таманно намуданд. модар фарзандро тарбия мекунад, ҳимоят мекунад, парвариш мекунад, меомӯзонад ки ин фарзанд дар ҷавоби худ ватани азизи худро муҳофизат кунад, дӯст дорад ва қадр кунад. ҳамзамон раиси кумита илова намуданд ки ҳама пешравиҳои соҳа маҳз бо дастгириҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон сарфармондеҳи олии қувваҳои мусаллаҳ генерали артиш муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба даст омадааст. пас ҳар як хизматчии ҳарбиро месазад ки дар ҳифзи дастовардҳои Тоҷикистони маҳбуб аз худ саҳмгузор бошанд. дар идомаи чорабинӣ раиси ноҳияи Шаҳри Нав Вализода Абдуқодир Исуф ва падару модарони навазкарон низ баромад намуда ба ин фарзандони ватан баҳри иҷрои рисолати ҷавонмардона барору комёбиҳоро таманно намуданд. бегона дами дард табибат нашавад. гар санг ба мулки кӯҳсорат фиканӣ, аз хоки ватан гард насибат нашавад. гузашти тантанавии паради ҳарбӣ анҷомбахши маросими савгандёдкунии навазкарон гардид. аз моҳи апрели соли равон то ин ҷониб имрӯз мо дар саҳни маркази ҷумҳуриявии таълимии кумитаи ҳолатҳои фавқулода шоҳиди яке аз лаҳзаҳои пуршарафи хизмати ҳарбӣ ва садоқат ба ватан рӯзи савгандёдкунии навазкарон гардидем. имрӯз фарзандони содиқи ватан бо ифтихор ба халқу миллат ва ба президенти мамлакат сарфармондаҳи олии қувваҳои мусаллаҳ генерали артиш муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон савганди тантанавӣ ёд намуданд ки ин масъулияти онҳоро дар иҷрои вазифаҳои хизматӣ дучанд менамояд. бинандагони гиромӣ,
با امید خوشی روزگاری شما در اینجا رسیدیم به فرجام برنامه جسارت. خیر تا برنامه‌های نوبتی شاد و پیروز مانید.